Бачаҳо мепурсанд, ки ё духтаро ҳамдуни мошина савор мекунад. Ака, ки шидам? Мегӯм, турма да шидам. Мега, чӣ хел турма да? Турмаи ҳамин Тоҷикистон да. Мегӯм, Тоҷикистон. Телефон та накуш. Боз ҳамин товус даи. Дӯстони азиз, телефону тари об шидина. Омон дод ҳамон одам. Ина дар шоҳидӣ мардум гуфтам, ки ҳар мардум касе хайр кард, Парвардигор хайр шавад, қабул кунад, аҳ хотима кунад, фарзандошон сершон кунад. Омин, Аллоҳ. Ина, дӯстони азиз, 200 сум, 400 сум, 500 сум, ин барои намоиш нест. Баъд яке аз корҳои дохилии худшон, участкови ҳамин минтақаи худмон телефон. Якум сухан ҳамин ки чӣ хел трафарет мемонед? Трафарети. Хуб. Трафарет. Ина трафарети ҳашт сеҳо. Мақомоти давлатӣ вақте ки мебинанд, мисол, меғалта ҳолатҳое ки бақапанд, мисол? Мебарам, мошина маҳкам мекунам. Ҳасте ки ина камероно мезанад. Хай, я меҳмон мея, ё президент мея, ҳайки мея, камера коб кесе. Ягон таши хеле бинанд, дастгирӣ мекунанд, ки авғотони хеле мақсади дилсӯзӣ мекунанд, ҳастанд бисёрам аст. Овардану ина ба шланг авқоту медоҳанд, ақлшону мегирад, ки номон. Раҳим Продакшн. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он нафарон, ки ин лаҳза барномаи навбатии моро тамошо кесанд. Дӯстони азиз, ба ҳар яки шумо рӯзи саиди ҷумъаро муборакбод мегӯем. Дӯстони азиз, худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Имрӯз, иншааллоҳ, мо акай хола файрод мекунем. Як бародари қадрдони мо як тӯҳфаи хуба барои акай хол пешниҳод кардагиай ва зиндагии акай хола имрӯз ба ҳар яки шумо гап мезанем, ки чӣ хел зиндагиро пеш мебарад бо воситаи таксӣ, муомилаи мардум, ҳамаш. Боз акай хола занг задем, ба ҳамин минтақае ки айни ҳол мо ҳузур дорем, ба ҳамҷа меяд. Ба ҳар яки шумо, ба ҳар як суоли шумо, ба ҳар як анамо нафарое ки мепурсем, ки чӣ хел зиндагиша пеш мебарад, бар анамо ҳар як суолои шумо, иншаалло, ки мо посух мегардонем. Фақат аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки видеора ба дӯстон, ба рафиқотон роӣ кунед, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Дӯстони азиз, интизор шед, боз мо интизори акаи холем. Бия, ҳамаша ба ҳар яки шумо нишон метаҳем. Дӯстони азиз, моро ҳамсафар бошед. Ҳеҷ гоҳ дастгирӣ як лайка барои мардуми тоҷик, миллати тоҷик кори хуб дареғ надорем. Рафтем, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ин лаҳза акаи хола занг мезанем, ку дар куҷо қарор дорад, уже бояд омадеса бошад. Борона бинен, дастгирӣ кунед. Ҳама каса, иншоалло, беҳтарин чиз мешавад. Барои кори хайрай, худо насиб карда бошад, дастгириро аҷоибот кунем. Дастмора мега, значит, связан систай. Дӯстони азиз, мо пеши аз вай биромадем, пеши товус даем, пеши товус да ҳамо акара жад кардесем. Борон ба дараҷаш задесем, ба дараҷаш. Лайка, дастгира фаромӯш накунед. Ки бо занг бизанем. А занг зан, тез занг. Чо карди, акам? Алё, чо карди, акаҷон? Анами товуса мегардӣ, сини вай миёй ку, сини мости зоопарк, инҷа да стоянка камазо истодагиян ку, хундаё. Алё, о, то мехели сини мости зоопарк мерам, ҳаминҷа да пеш остановка да гардиш стоянка ку, ҳаминҷа даем, ака. Ҳо, ҳами мегардӣ, ним нуздаҳо мегардан, ҳамиси ку, ҳами гашти, нимҷа да май ними вай да медрои стоянкаи тарафи дасти роста. О, телефон та накушам, хел бигард, биё, телефон та накуш. О, ҳами товус даи. Дӯстони азиз, телефону тари об шидина. Ами бигардӣ, ами гашти, тарафи дасти чап то мехӯри. На, без, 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 без. Ина мара дидӣ? Қафо, қафо. Ина акай хола омада. Ина мо Дидем, созяка. Мардум я салом алейк мекунӣ, баланд баланд ки иҷа овоз ганда бизеба. Я салом алейк намекунӣ, қа дастгирӣ кардам. Чӣ намекунӣ? Я салом алейк. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Парвардигор ҳар ҷое бошен, сарбаланд бошен, аҳ хортон накунад, сок саломат ба назди фарзандон, падару модаратон гардонад. Амин. Аллоҳу акбар. Ана дӯстони азиз, ҳозир мо дар мошини акаи хол мешинем. Ана ӯ чӣ хел таксӣ мезанад, чӣ хел зиндагӣ дорен, ҳамин рӯзо мебарем. Бисёр нафарон навист, ки ман 5 сол пеш дар таксӣ шидам, ду муомила шуд бо мардуми хоксора, ҳамаи 6 сол пеш, 4 сол пеш, 1 сол бисёриёш гуфтанд, ки вақти пултида дидам тарсидам. Мақсад ҳар як кас фикршона нависам. Ба ҳам хотир пеш аз дар таксӣ шидан ва як чиза ба ҳар яки шумо бирасонам, дӯстони азиз. Дина ма аз модарам Баленса дабуд, ай Баленса бурома, ай бозорчаи дӯстӣ хостам якда чӣ харид кунам. Ба хотири анам бародар, як бародари хайрхоҳ, як саховатманд дид, гуфт, ки ака як маблағ метавод ба анами ака бирасон. Буд дар ин боронӣ лайка дареғ надорем, дӯстони азиз, ҳаққи ягон кас дар ягон кас насиб накунад. Дар ма акаи хол 500 сомон дод ҳамон одам. Ина дар шоҳидӣ мардум мабудам, ки ҳар мардум касе хайр кард, Парвардигор хайр шавад, дорш қабул кунад, аҳ хортон накунад, фарзандошон сершон кунад. Омин. Аллоҳ. Ина дӯстони азиз, 200 сом, 400 сом, 500 сом, ин барои намоиш нест. Ҳамун шербачаҳо бинам бо хайра зиёд кунанд. Ҳамин хел аст, акай холҷон, ки ина пул насиби ҳамин бар бародари ҳаққи ҳамин аст. Ана мо дар таксӣ мешинем, акава камтар ҳамроҳи шумо суҳбат мекунем. Иҷозат мо метаҳед ё не? Ҳа? Биши. Ана дӯстони азиз, Акаҷон, яка мунасиби роҳи ки карда, иншааллоҳ бо дабар ҳастем, даст мо дуо карда. Худованд аҳ хортон накунад, давлатонро зиёда бигардонад. Як додем, ҳазор бигирем, Парвардигор дар назди Худованд Парвардигор хортон накунад. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар, зинда бош, акаҷон, Аллоҳ ҳифз кунад. Раҳмати Худо, раҳмати Худо. Хайратонро ба даргоҳаш қабул гардонад. Хортон накунад. Аллоҳ. Худо нигаҳбон. Ана дӯстони азиз, мо дар мошини акаи хол шиштем, падари меҳрабон, ва ҳозир мефаҳмем, ки зиндагиша чӣ хел пеш мебарам. Ӯ рӯз мо ҳамроҳи шумо суҳбат кардем, фақат мардум анамо дуруни хонаи шумо буд, ки ҳамроҳи шумо суҳбат мекардем. Дида, ки бисёр нафарҳо ай комментария шинохтанд, ки ҳамин одам фалон наме, ки бисёр шахсиятҳо нашинохтанд, мақсад чӣ кор мекунад, зиндагиша чӣ хел мебарад. Мехоҳем анами зиндагии акаи хол ба ҳар яки шумо гап занем. Розиен, акаҷон? Як бор якум сухан ҳамин, ки чӣ хел трафарет мемонед? Трафарети. Хуб. Трафарет монем. Ина трафарети 8 3 ҳо. Мақомоти давлатӣ вақте ки мебинам, мисол, меғалта ҳолатҳое ки бақафан, мисол, Мебарам, мошино маҳкам мекунам. Ҳасте ки ина камероно мезанад, хай я меҳмон меяд, ё президент меяд, ҳай ки меяд, камера коб кесе. Ягон таши хеле бинанд, дастгирӣ мекунанд, ки авғотони хеле мақсад дилсӯзӣ мекунанд, ҳастанд бисёрам аст. Рӯзи кори шумо чанд сими кор мекунед, акаҷон? Рӯзе ҳасте, ки як ҳамон қади кор мекунем. Ҳозир ина ҳамин мошини ма газ қатиай, 7 сомона, ина 40 дирамай. Ҳамин 100 сом кор кунӣ, 74 сом шуда мерази. Заправка 10 литр мекунӣ, хай ҳамин ду круг, агар ҳашт бигардум, ду круг мешавад. Ҳашт бигарди, ду круг. Ду круга маҷбурум ман бо бурам заправка, барое ки Ин дачи надорад ки чанд қармон дар омада. Бисёр нафарҳо гуфтанд ки намешавад ки акай холда як Старекс бигирем битема, мақсад такси неява, дар Старекс мақсад бо зиндагиш хуб мешава, хеле бизанад. Аку худофи, агар Старекса ина номри зард мегирӣ, номри зард мегирӣ, уда маҷбурӣ дар автобус сум биспорӣ, ҳар автобус сум биспорӣ. Ина як ясола ямоаша метӣ, хай унҷо бо дастур дора, махайни дора, ҳар саҳар мерай дусумия сесумия буро метӣ. Баъд уда бача ёш дар коре ки дигар дам бояд нагирӣ охи. Кор кунӣ, мондай баъд аз мекунад. Монда мекунад, соли буда намешавад. Ака хол, дастгирии мардум чӣ хел ай? Дастгирии мардум хай шукронаи Худо, қадри ва қадри имконшон хай векро дастгирӣ кесиян. Ина диди ҳозир худат ки телефон кесиян, чӣ хеле кунем, чӣ хеле накунем. Аҳволпурсӣ мекунам, мақсад дилбардорӣ мекунам. Ҳеҷ ҳам накунам, аҳволу мепурсам. Ҳамин хел бо раиси масҷид ҳеҷ ки нашад, дар ҳаққи дуо мекунанд, аҳволпурсӣ мекунанд. Ягон нафар ҳози ҳамин як ду рӯзда ба хонаи шумо омад ё не олӣ? Не, не, аммо рӯзе ки телевизор чида барномада партӣ, ай ҳамин шанбе ё телефон кард, адреса додам, гуфтам мо саҳар ба хонаро меем, на омода, на дига чӣ кор. Яъне гуфтан мием? Гуфтан мием, саҳар мием, адресома дурустам, то ҳозир дигар на омадиям. Баъд як чиз дигар, дӯстони азиз, ки бисёр нафарҳо вақте ки мезананд, мегӯянд ки коди картаи акай хол неправильно и хелу хела. Дӯстони азиз, бисёр вақт мо худмон дар приложения хато мекунем, барои ки ина бисёр шахсиятҳо тонистанд гузарондан, яъне бисёр нафарҳо тонистанд. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, мақсад ина шоҳид хича яка карта дар дасти хича, ҳама чиз дар дасти хича. Ҳамин хел аст, акаҷон? Мақсад ҳар ка аз рӯи Аллоҳи меҳрабон гап занад. Ҳамаи чизш ба номи хидмай, дар дасти хидмай. Ҳамин Аллоҳ худаш чанд қадр ризқу рӯзиро ки лоиқам дида бошам, ман ҳамонро мегирам. Бале, ҳамон бародаре ки модам сума дирӯз дод, ман дина дод, то ҳозира мара гуфт ки дар карташ парто. Гуфтум не, акаҷон, ман мерам видео мекунам, барои 500 сом видео не, мардум бина, инчунин хитам бини, бовар кунӣ. Динане парерӯз, динане парерӯз мара телефон кард, ай корҳои дохилӣ телефон карданд ки ана акай хор дар ҷое. Гуфтам хонада. Гуфтам ки ана шера мешноси? Номша гуфтан шер. Гуфтам ки ман як ҳамсоя дорам, шеравганум дорам. Ман гуфтам ки шер неу, шеравган ҳамсоя май. Гуфтам анҷа. Гуфт не, ӯ камкам менӯшад. Гуфтам ман хеле хеш надорам. Баъд яке аз корҳои дохилӣ чун участковый ҳамин минтақаи худмон телефон кард, астағфирулло, ай худи Фархор телефон кард, буро омадиан онҷа хешои акай хона. Гуфтам, мегӯям ки мегӯм хай хешои мо бошад, шумо намешносед, бачаам ай райони Фархор. Гуфтам хеле гуфтесиян охи. Баъд гуфтум ки тари надорам. Гуфтам янгара пурс, хешои янгара бошад. Гуфтам хешер надорам. Баъд ай участковый минтақавӣ телефон кард, гуфт ки акай хол, паёми президент будам. Рӯзи паёми пешвои миллат. О, бале. Гуфт мо дар паёми акай холам хеле гуфтесиян ку ба ҳамин чира бира морки медгарадока бира, хай ку бибинам ро мешосӣ. Кия? Хеши тай гуфтесан охи. Баъд хесун рафтум, ҳамин раъдан хеле корои ҳозира вори телефон шид, гуфт ака, дар куҷоем? Ман гуфтам ки дар раҳ. Гуфт ки ана адрес тафтир, ма ба хоната биём. Гуфтам шумо чӣ доред? Гуфт мо дар фалон ҷо. Ӯ ҳам адреса гуфт. Ман гуфтам хай набошад, мардам наздики. Ман худам меём, яъне? Не, ман гуфтам ман ина ҳозир, гуфтам медгарадо, гуфтам каде як мусибат шида, гуфтам мара хабар кардан ай коркунои орган, ман ҳамун моркин ҳамин медгарадок рафтесам. Э, гуфт унҷа трасса ушид чода ёзӣ. Ман гуфтам бале, бо сад қачи гузаштесам, барои рай калона маҳкам кардиям, ҳамун дуруни медгардок медам. Гуфт ки набоша, ҳамунҷо мара як Се дақиқа ждать кар, яки деркам. Ҳамон одам омад, буд ҳамонҷа дар дастам қучоқам гирифт, бахшиш пурсиду 400 сомонам дод. Дар дасту, дар даст. Ана ин одам ман дидам дар ҳамин хади Душанбе худаш. Яъне ай дуруни ҳаст нафарое ҳастанд дар картатон партофтагиам, барои бисёр нафарон наметавонанд кор данома, наметавонанд ай дуруни Тоҷикистон берун Тоҷикистон аз ҳама ҷо дастгирӣ кардагианд. Лек чӣ хеле ки инаме гапи мара гуфт, меган о омади гап да ку, ҳамонро гуфт ки мақсад дар даст ҳама хел. Дӯстони азиз, як чизе ки ҳаққи чунин нафарора хӯрдан ҳеҷ гуна ба фарзанд ба ягон нафар ин чиз ку тамоман итари ҳаромай, охи ҳароми 100% ҳаромай. Дӯстони азиз, ки аҳволи акара хитон диден дар кадом састания ина тарафаре дар дасти ман ҳолате мешавад ки холӣ меравем ё ҳама чизо бисёр мешаванд. Як ҳавои тоза донем, як суҳбати дигар ки намешавад акаҷон. Ана дӯстони азиз, боз як бори дигар рӯзи саиди ҷумъаро ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯем. Имрӯз мо дар пеши масҷиди калонтарини Тоҷикистон ҳастем ҳамроҳи акай хол. Хостем дар ҳавои тоза ки имрӯз рӯзи борон хеле ранги ҳавои баҳорӣ кардага, камту суҳбат кунем, як ҷо бераҳак мерем ки овоз мода халал нарасонад. Азиз, анам дар пеши масҷидин дӯстони азиз. Акай хол, ба кадом хотир ман хостам буд дар назди масҷид суҳбат кунем, чунки сухани мо аз кори ҳалол ва кори беҳтарин, кори хайр сар мешавад, ҳама вақт хуб айда акаҷон. Аз анами баландсиҳои шахсии Тоҷикистон барои мо пешниҳод карданд ки пага ё рӯзи дига профессорҳои Ҳиндустон меянд. Профессорҳои Ҳиндустон агар ки гуфтан ҳамун бародар бихоҳа ба хоҳиши дили худаш бия як анализ бисупора, қабул кунанд, мақсад худаш розӣ шава, мебаранд дар анам давлати хориҷа ё дар ҳамиҷа аппаратша мероянд, давлати хориҷа мебаранд, ҷарроҳиша мекунанд. Ма аввал гуфтам ки ин чиза ман ягон хулоса бароварда наметавонам. Тавсия бута гарантия бута ки намекунад? Мақсад иншааллоҳ ки розӣ ин охир. Ҳамин гарантия бута ки ман ҳамин одам зиён намебинам, ҳаминро мо мекунем. Инҷо мекунад гуфти худ ё давлати худаш мебара, чӣ мамнун мекунад? Ба анам хотир мо ҳамсуҳбат шудем. Мара дар ҳамин ҷо она гуфтам ки дар ҳамин ҷо гуфтам дар коррупсия. Не ки гуфтум гарантия мети, гу ака гарантия наметум, ту зинда мемонӣ, ту ё ки бадтар меша ё беҳтар. Ман ту итали ки бошам ҳадди ақал 50% ақаллан гарантия тия на? Чӣ не? Ки якум ҳама чи аз ҷониби Аллоҳи меҳрабон хчай, лек ин чизам ӯ духтурам худаш пеш як кора кардан ӯ бояд кадагӣ ки боша, гарантияша медонад, гарантияша медонад. Мешавад як ҳолатҳое мешавад ки ай 100 кас, ай 1000 кас як кас мешавад, лекин ҳама ин хел рост мега акай хонам. Як чиз дига ки баъд бисёро нависанд ки эй ака модарзодай монем ба авҳоли худаш бигарда, куҷош ғамш метен. Дӯстони азиз, сабаби мо ғам додани ака нест, ай як бор дар ҷои нависонда ки ин 3-4 бор операция карда соз нашуда. Ин аллакай комментариёро худтон хонде, на? Куҷои ман операция карда ина? Ина дар пеши ту. Куҷои ман теғ задагия? Марҳамат, ина духтур мо дар ҳамин ҷои мо. Не, агар ки миллион операция карда бошад, ака ман як чиз гуфтум. Мара занг задан гуфтанд ки шумо барои ҷарроҳӣ кардан ҳамира барнома кардагиё, барои чӣ? Ман гуфтам ки қасам ба Аллоҳи меҳрабон, ма ку ҷарроҳиш дар кор надорам, ки саломатиро бигуфтум, ҳамин чирки зардови рӯи ҳамин гуфтум, худаш уже маълума гуфтум зиндагӣ ки вақте ки хай. Дӯстони азиз, ман намехоҳам ки ба иззати нафси ягон кас бирасам. Ҳар як кас ютуб ҷои озод ай фикрша менависа, шояд як кас ақорат мекунад, як кас лаънат мегӯяд, як кас раҳмат мегӯяд, як кас дуо мекунад. Ба ҳамаш мо сипосгузорем. Ай замин то осмон. Муҳим ҳамия ки шермардон ҳам хеле нафарҳои хайрхоҳ ҳастанд, ки саҳми худшонро дар анами картаи бародари азиз гузаронданд. Касоне ки дар ҳақшам дуо карданд, мо сипоси худро ба намон мерасонем, ки ҳозир шароити ҳама қинай. Мефаҳмем, дӯстони азиз, касе ки шароит дорад, намо кӯмак кард, дастгирӣ кард, миннатдорем. Ҳамин хел аст, акай Холҷон? Парвардигор касе хайр мекунад, намекунад, дар куҷое набоша, аҳ хоршон накунад, саршон ҳамавақт сарбаланд бошанд. Омин, Аллоҳ акбар. Баъди барномаи мо карда такси биромадаси, акаҷон? Ягон кас нашинохтанд, ки ака шуморо тари нафта ё ба фикрам дилён намешаванд гап задан? Вақте ки як каса намешиноси, намедонӣ, мефорад, намефорад, мега ҳамин рамтани ягон каса. Иншаалло, ки падари меҳрабон дар дуо, дар ҳама чиз, дар ҳаққи ҳар яки шумо дуо мекунад, дастгирӣ мекунад. Ин дастгирии шумо як чизе ҳаст, ки ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунад. Ҳар яка занг мезананд, дуои беҳтарин чизе. Бародарони азиз, ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, видеоро ба дӯсто, ба рафиқтон паҳн кунен, боз як бор дигар акара дастгирӣ кунем, беҳтарин чиз мешавад. Ма хостем имрӯз аз нами зиндагӣ акаи меҳрабон ба ҳар яки шумо бохабар кунам. Бинед, дӯстони азиз, касоне ки мешунасен, медонен ё дар мошинаш мешинен, ин бародар бисёр марди хоксор ай. Натарсен, рӯйрост ҳамроҳш гап занед, суҳбат кунед, чие ки дар дил дорен, гап занед. Барои чӣ лавтани хел ҳамаша хубай ки ман хеле гоҳ шӯхӣ мекунам. Баъзеҳо бачаҳо мепурсанд, ки ё духтаро ҳамдуни мошина савор мекунад: ака, ки шидам? Мегӯм, турма да шидам. Мега, чӣ хел турма да? Турмаи ҳамин Тоҷикистонда? Мегӯм, Тоҷикистонда. Баъд мега, тоба тоба мекунам, тамошо мекунам, худам ба худам механдам. Мега, чанд кашид? Мегӯм, 9 моҳу 9 рӯз дар як комнатаи хунолуд маҳкам кардан, ҳеҷ ҷоро намедидам. Баъди 9 моҳу 9 рӯз бироварданам, инами ба шланг авқоту медоҳанд. Ақлшон намегирад, ки 9 моҳу 9 рӯзи дар шиками модар шад. Дидем, дӯстони азиз, акам ҳамин қадар дардам дошта бошад, дили хуб доранд, дили раҳм доранд, одами шуханд, дилшон кушодан. Қатъи ё бишинен, хиёл мекунед дар як манзараи озодем. Дӯстони азиз, ай ҳамаи шумо боз хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунен, дар ҳаққиш дуо кунен, видеоро поделиться кунен. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Охира як дуои падарона ба нафароне ки хайр кардан. Омин. Касе набошад, дар куҷое набошад, Худованд худаш нигаҳбоншон бошад, сарбаланд бошанд, соқ саломат ба назди падару модару зану фарзандашон баргарданд. Омин, Аллоҳу акбар.